Ман намедонам. Ман дар ин хона арӯс шуда омадагӣ ё ғулом. Либосҳои ҳевар кумайлаш, боз аз кӯдакони онро шустушу кун. Хӯрок тайёр кун, хамир кун, нон банд. Безор шудам. Не, як дақиқаи дигар намеистам. Модарҷон, мон равад, дур намеравад. Як миннати акаву янгаро шунавад, баъд давидакунон меояд. Наояд ихтиёраш. Замину замонро духтар гирифтааст. Иддаматагир. Замину замонро духтар гирифтааст. Фикри писарчата намекунӣ магар? Э, аз оне ки дар хонаи шумо харворе кор карда на, миннати янгаро шунавам беҳтар аст. Ман модаре дорам, ки дар пои фарзандам хор халиданро намемонад. Духтаракам, ин корро накун. Бачакам, гӯш кун. Охир ба ту чӣ намерасад? О, дар ин хона ягон кас пишаки туро пиш Ман фақат ба як шарт бо писари шумо зиндагӣ мекунам. Агар моро була кунед. Ман мехоҳам, ки ба мо хона харед. Оҳо, гапзанӣ робин. Гӯш кун. Ман аз хонаи падарам ҳеҷ куҷо рафтанӣ нестам. Ман гапамро гуфтам. Тамом ва салом. Рави рафт. Ман медонистам, ки маро мунтазир мешавӣ. Лекин дуруст гуфтӣ. Ман тайёрам, ки тамоми умр интизорат бошам. Кай хостгор мефиристед? Тасмим гирифтам, ки баъди вохӯриам бо ту бо модарам суҳбат кунам. Агар модарат написандад чӣ? Модари ман олиҳа аст. Ҳеҷ гоҳ сухани писари ягонаашро не намегӯяд. Мақсуд, рафтем, дер мешавад. Вақти омадани падарам шуд. Хавотир нашав, ҳоло барвақт аст. Ана ҳамин нонро гириду ба ман як дуо диҳед, ки фарзанддор шавам. Э, вой, бо ҳамин ҳусну ҷамолат, балам, фарзанд надорӣ? Биё, фолут мебинам, балам, фолут мебинам. Вой, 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 ҳафт чашма кунад маълум, балам, хушбахт намешӣ, балам. Сабаби бефарзандита мебинам, балам. Не, Худованд меҳрубон аст, холаҷон, фақат ба ман як дуо диҳед. Дастак масафед кун, балам, балота гардам, балам. Садақа кани, даф шав аз инҷо. Рав, гуфтам, аз инҷо. Ҳой, ту дигар кор надорӣ, ҳа? Кор надорӣ? Э, даф шав аз инҷо. Намебинӣ, балам? Ба шумо чӣ шуд охир? Чаро абзӯятон беҷо? Ҳамааш айби ту. Ҳа, охир кай ман аз ту халос мешуда бошам? О, ман чӣ гуноҳ дорам? Бо сеҳру ҷоду сари бачаи маро гаранг карда гаштӣ. Чӣ гуноҳ кардам мегӯӣ? О, як бача зоӣ намешавад? Оҳиста, хола, ҳамсояҳо чӣ мегӯянд? Ҳамсояҳо ҳамаашон медонанд, фақат ту намедонӣ.